ғоиб ва садорат аз ноҳияи Девашиш буда имрӯз барои гусели фарзандаш Муҳаммаҷони Миршаро ба хизмати ватан модар ба шаҳри Хуҷанд омадааст. мегӯяд ки дар оила соҳиби 7 фарзанд буда имрӯз фарзанди калонияшро барои адои қарзи шаҳрвандиаш ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар равона месозад. фарзанди азизу меҳрубонам Муҳаммаҷонро ба хизмати ватани азизам ба хоҳиши худаш мехоҳам хизмат карда ба сари баланд соҳиби касбу ҳунари нах шуда боз ба ватанаш баргардад. ман аз ватани меҳрубонам ҳазорҳо миннат дорам. ҷавонони шарафманди вилояти Суғд аз 18 шаҳру ноҳия барои хизмат ба ватан модар дар назди майдони парчаму нишони давлатӣ ҷамъ омаданд. дар чорабинии гусели наваскарон раиси вилоят, волидони даъватшудагон ва ҳамчунин намояндагони касбу кори гуногун ширкат намуданд. Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти Суғд дар баромади хеш аз суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтибос оварда гуфт ки саҳми ҷавонон дар ҳифзу марзу буми кишвар басо бузург аст. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар идомаи суҳбат гуфт ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ аз тарафи вазорати мудофиа ва ҳукумати кишвар шароити хуби хизматӣ фароҳам оварда шудааст. корҳои тарғиботӣ ташвиқотӣ дар марҳилаи байнидавлатӣ баргузор гардида боиси он шуд ки мо 1500 нафар ҷавонони ватандӯстро аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омода намоем ва имрӯз наздик беш аз 500 нафари онҳо бо сари баланд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гусел карда мешаванд. ҳамчунин Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти Суғд зимни баромад таъкид дошт ки теъдоди ҷавонони ихтиёран ба хизмат даъват шуда низ сол аз сол зиёд шуда истодааст. Раҷаббой Аҳмадзода аз давраҳои ҷанги шаҳрвандӣ ёдовар шуда гуфт ки ҳанӯз аз оғози таъсисёбии артиши миллӣ, яъне аз шароити ҷанги шаҳрвандӣ, афсарону сарбозони шуҷоъ ба савганди худ содиқ монда барои нигоҳ доштани сулҳу суботу оромӣ саҳми ниҳоят калон гузоштанд. боиси таъкид аст ки ҳомиёни ватан дар лаҳзаҳои хеле мушкил ҳамчун муҳофизони содиқу вафодори миллат барои иҷрои вазифаҳои дар наздашон гузошташуда матонату мардонагӣ нишон дода дар таркиби сулҳу суботи давлати нави тоҷикон бо азми қавӣ хизмати намунавӣ карданд. таъкид гардид ки артиши миллӣ ба мактаби тарбияи ватандӯстиву ватандорӣ ва матонату мардонагӣ табдил ёфта дар сафҳои худ ҳазорҳо нафар аз ҷавонони далеру шуҷоъ ва ҳимоягари марзу буми хешро омода месозад. шаҳзоди Шоҳ Мирзо зодаи Кӯҳистони Мастшоҳ мебошад. мафсуҳ ба минбар баромада мавқеи худро гуфт ки ҳар як фарди кишвар хизмат ба ватан вазифаи ҷонии худро дар назди ватан модар адо намояд, то ин ки парчами давлатӣ ҳамеша дар фазои сулҳу субот парафшон ва марзу буми хешро аз ҳар гуна таҳдидҳо эмин нигоҳ дорад. ифтихор ва сарфарозам ки дар қатори ҷавонони бомангу номус ва ватандӯст ба сафи хизмати ҳарбӣ раҳзивор ҳастам. боварӣ дорам ки хизмати ватан модарро бо сари баланд ба идмон расонда ба назди падару модарам бармегардам. шумо падарону модарони азизро бовар мекунонам ки хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро мекунем. ҳидоятҳои неки пешвои муаззами миллат раҳнамои мост. Тоҷикистон ба пеш, ҷавонон ба пеш. падару модарони ихтиёриён дар маросими гусели наваскарон иштирок намуда барои фарзандони худ дуои нек доданд то хизматро сарбаландона адо намуда ба назди оилаашон баргарданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо волидони сарбозон аз наздик суҳбат карда гуфт ки фарзандони онҳо бо воситаи ҳавопаймо ба пойтахти кишвар сафарбар карда мешаванд. як сол ба як бор ду бор мо ташкил мекунем беритон беберитон хавотир нашавед. барномаи консертии аҳли фарҳанги вилояти Суғд ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. ҳамчунин дар идома сарбозони қисмҳои низомӣ машқҳои ҳарбӣ варзиширо ба ҳозирин намоиш доданд. изҳори умед карда шуд ки наваскарони шуҷоъ бо хизмати садоқатмандона бо шарафона дар бунёди ҷомеаи демократии ҳуқуқбунёд ва дунявӣ саҳми хешро мегузоранд. аз 1 апрели соли 2020 дар кишвар маъракаи навбатии даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. ин навбат ҷавонони соли таваллудашон 1993-2002 ба хизмати ҳарбӣ ҷалб мешаванд. гусели наваскарон дар саросари кишвар бо шукӯҳу шаҳомати хоса идома дорад.
гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.